Президенти Тоҷикистон амали мақомоти ҳифзи ҳуқуқро барои боз кардани парвандаҳои ҷиноятӣ, ки ба гуфтаи ӯ беасосанд, аз ҷумла барои гузоштани лайк дар интернет танқид кард. ӯ ин изҳоротро 29 октябр зимни суханронӣ дар маросими ифтитоҳи муассисаи давлатии омодасозии кадрҳои баландихтисоси низомӣ дар Душанбе баён намуд. вақтҳои охир аз ҷониби мақомоти мазкур вобаста ба далели ҳисобидани маводу наворҳои дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн гардида, аз тарафи баъзе шаҳрвандон гузоштани лайкҳо боиси сарсониву саргардонии онҳо гардида истодааст. яъне баъзе мақомот нисбат ба онҳо биасос парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз менамоянд, ки ба ин амал бояд хотима дода шавад. Ёдрас мекунем, ки соли 2016 ба Кодекси ҷиноятии Тоҷикистон мафҳуми сафедкунии экстремизм ва терроризм аз ҷумла тавассути интернет дохил карда шуд, ки пас аз он лайкҳо ва шарҳҳо дар зери нашрияҳо ва наворҳои чунин хусусият дошта аз ҷониби мақомоти интизомӣ ба сафедкунии экстремизм ва таблиғи ғояҳои экстремистӣ баробар карда мешаванд. дар навбати худ ин ба парвандаи ҷиноятӣ ва маҳрум сохтан аз озодӣ таҳдид мекунад. то имрӯз аз чунин амалияи татбиқи ҳуқуқ танқидкунандагони ҳукумат, ҷавононе ки дар интернет мухолифинро пайгирӣ мекунанд, қурбон гардиданд. агар мо солҳои охир ҳам масалан ҳамон статистикаи бардошта бинем, дар худи Тоҷикистон, на фақат аз ҷумҳурӣ берун, дар худи Тоҷикистон ҳам солҳои охир бениҳоят ҳамин қазияҳо зиёд шудаанд. аммо нозирон ба ҷиддияти ниятҳои Эмомалӣ Раҳмон барои коҳиш додани миқёси таъқибҳои сиёсӣ дар кишвар шубҳа доранд. мегӯяд блогери тоҷик Абдулло Аббосов. тайёри 35-солагиро бинед, якҷо мегузаронед 35-солаги истиқлолият. саломат бошед.